ҳодисае ки дар ҷаноза бо як мори калон содир шуда буд ва ин ҳодиса ҳамаро дар ҳайрат гузошт. дӯстони азиз, аз ҳар яки шумо хоҳиш мекунам ки ба маънои қиссаи мо гӯш диҳед, баъдан хулосаи худро бароварда дар коммент нависед. ассалому алайкум тамошобинони азиз ва ҳаводорони шабакаи Корвони Умр. ин воқеаро як бародари таксистамон нақл карда дода буд. ман 20 сол мешавад ки ронандагӣ мекунам ва рӯзгорамро меҷунбонам. аз ин 3 сол пеш шабҳо хобҳои тарсовар дида хоб карда наметавонистам. субҳ барвақт аз хоб хеста мошинро омода мекардам ва ҳамин тавр ба роҳ мебаромадам. рӯзе аз рӯзҳо вақте дар роҳ мерафтам, қади роҳ 3 нафар даст боло карданд ва дар миёнбанд доштанд. маълум буд ки онҳо ба ҷаноза мерафтанд. ман шудам. онҳо ба мошин савор шуданд ва яке аз онҳо дар деҳаи ҳамсоя ба ҷаноза дер монданашонро гуфт ва илтимос карданд ки онҳоро зудтар ба ҳамон манзил барам ва пули зиёдтаре таклиф карданд. ман розӣ шудам. дар роҳ мерафтем, бо ҳам шинос шудем ва баъд гуфтанд ки дар деҳаи ҳамсоя як марди бо обрӯманд бои бадавлат аз дунё гузаштааст. ҷаноза баъд аз намози пешин будааст. ҳоло то намози пешин 2 соат вақт буд. бо сабаби роҳ дур буданаш каме суръати мошинро баланд кардам ва дар 1.5 соат ба макони гуфтаашон расидем. худо раҳмат кунад, падарамро гуфта буданд ки аз тӯю маъракаҳои боҳашамат мони ҳам ҳеҷ вақт аз ҷаноза намон гуфта таъкид карда буданд. ман ҳам ҳамроҳи онҳо ба ҳавлии ҳамон хонадон дохил шудам. дар ҳақиқат марди бой бадавлат будааст. дар қишлоқ танҳо худаш бой ва аз дигарон фарқ мекардааст. вақти ҷаноза ҳам шуд, маитро ба тобут гузошта ба кӯча бароварданд. одамон барои хондани намози ҷаноза саф кашиданд. ман ҳам ба онҳо ҳамроҳ шудам. имом намози ҷанозаро шурӯъ карда истода буд ки ногаҳон ғавғо сар заду додубои мардум баромад. ман ки дар охирини саф будам, чӣ шуданашро нафаҳмидам. ба сӯи одамоне ки додубой мекарданд рафтам ва бо чашми сар бинам ки як мори калон тобутро гирд карда гирифта буд. имомро барои хондани ҷаноза роҳ намедод. дар ҳамин вақт ба ёдам ҳамон хобе ки медидам ва ба ман оромӣ намедод. таъбири ҳамон хоб ба ҳамин воқеа баромад. одамон барои дур кардани мор кӯшиш мекарданд, аммо мор бошад одамонро ба тобут наздик шудан намемонд. дар ҳамин вақт имом ба одамон нигоҳ карда гуфт: бародарон, чӣ гуноҳ доштани ин одамро танҳо худованд медонад. биёед якҷо дуо кунем, шояд ин мор аз ин ҷо равад. ва ҳамин тавр онҳо даст ба дуо кушоданд. пас аз дуо мор бошад аз ҷои ҳодиса рафт ва ғоиб шуд. баъдан ҳодисаи даҳшатнок содир шуд. намозро хондем ва маитро ба қабристон овардем. ҳоло ҳам қабрро канда нашудаанд. байни одамон мишмиш сар зад. мегуфтанд: ин мард чӣ гуноҳ доштааст ки ин қадар воқеаҳо дар ҷанозааш ва қабраш содир шуда истодааст. ҳамин тавр ҳама дастаҷамъона белу лапотка гирифта қабрро кандем. ҳама бо навбат бел мезаданд. куллан дар 4 соат қабрро омода кардем. ҳатто ки кандани қабр ҳам ин қадар душвор буд ки ба зур бо як азобу машаққат кандем. бо як амал карда маитро ба қабр гузоштан монда буду халос. писари калони маит барои ба қабр гузоштани падараш ба лаҳад даромаду астағфируллоҳ гуфта дод заду ба берун давон баромад. ӯро дида ҳама ҳайрон шуд ва чӣ шуданашро пурсидем. танҳо каҷдуму чаён мегуфту халос. баъдан фаҳмем дохили лаҳад бо каҷдумҳо пур будааст. ҳамин тавр бегоҳ шуд. нисфи одамон рафта буданд, зеро 6 соат мешавад ки дар сари қабристон хаста шуда буданд. мондагон ҳама зору афкор, чӣ карданашонро надониста танҳо дуо мекарданд ва мегуфтанд ки
خدایا از گناه این بنده ای گناهکارت بگذر و خودت رحم میکن. کژدم ها نیز آهسته آهسته نابود می شدند و علاج کرده میت را به قبر گذاشته بعدا همه به خانه هایشان جدا شدند. بعدا فهمیدیم که این مرد آدمان را کار می فرمانده است و به آنها پول نمی داده است و به ناموس دختران جوان می رسیده است. در حوله همان مرد نشسته بودیم. پسرش آمد و واقعه را برایمان چنین نقل کرد: پدرم سالها پیش یک مرد با اویله‌اش نزد پدرم می آید تا اینکه برای پسرشان کمک کند. پسرش بیمار می شود. پدرم از آنها پول کلان می گیرد. می گوید که پسر شما را من خودم طبابت می کنم و همینطور پولها را صرف می کند و پسر را طبابت نمی کند. شاید با سبب همین گناهش و با گناهایی کرده بود خداوند چنین عذاب را برایش داده است و هنگام صرف کردن پول آنها پدرم دیگر بیمار را طبابت کرده نمیتواند و بیمار از دنیا چشم میپوشد و بسیار کارهایش را میدیدم. کار میفرماد، پولش را نمیداد، پولهایشان را نمیداد و با داشتن ثروت و مال دختران را استفاده میبرد. شاید با سبب همین گناههایش پدرم را اینقدر عذاب داده ایستاده است. تنها چی گناهی کرد و چی گناهی با کرده است این تنها در نزد خداوند معلوم است. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.